дабади ҷонум задӣ иқа одами бадӣ ма чӣ корат кардим ки қатъи маи кора кадӣ агар натонистам ма фаҳмида ки қатъи натонисти хисандиву хандида ма баъди ту ошиқ нашидим шиди бади ма фаромӯшит накардам фаромӯш кади ма худо бизаната худо битаҷазота дига то бакуниву накуни ту и корота қади кӯчада дидим дақи чоқи пацанай гуфтум наздикиш барам дидим маруси манай дасти ба дастану лабалав маишат худо бизаната ҳаруми касофат дидиму хандидим некишидим дупора чӣ ба и қасари сол кади мара овора нағзим намедиди чӣ ба нагуфтим як борак ки хидма мекандам айтима мекардам тоқат баъди ту танҳо мондам бо дарду ғамҳо мондам бисӯхтам дар ғами ту чаро хир бераҳми ту ма баъди ту накардам баъди ма ту чӣ кадӣ ма дилма дата додум нонта да дилам задӣ агар намерасидид мекардам аз зиёдтар агар вақти муқаффо мешид мекардам айсар неки дига намешава дига дар ҷои ма як каси дигара мегӯ ҷигар чӣ хел дилит мешава мара када калам мегирам та мегуфтум тира нақапидам куҷоши дар номусит куҷоши тозагӣ куҷоши ду рӯзое ки мекади катагӣ баъди бидани ма ту рӯзи хиша набинӣ баъд мефаҳмӣ чӣ бидай вақте нағзу мебинӣ қадри баланди хита кади таги замин чизе насиби дабид фақат амура бин тамом дига намешава эсар паррандаи озоди сар додум акпар баъди ту танҳо мондам бо дарду ғамҳо мондам бисӯхтам дар ғами ту чаро хир бераҳми ту баъди ту танҳо мондам бо дарду ғамҳо мондам бисӯхтам дар ғами ту чаро хир бераҳми ту шиштагиам дар хонаям дилам пури аламай чизе ки навишта шид сарнавишти қаламай фикр кардам навиштам даворад якчанд мисра гапҳои нотамоме ки мешаванд қисса худо худаш медонад азоби ҳар одама худо ба таҷазота ту бари ноодама ту мара нафаҳмиди мара дигаро мефаҳманд худо чӣ бадаи дунё ошиқо бераҳманд дар дастам фотоаппара суратҳои табиира ай назар мегзаронум чӣ хел суратҳо мегира ман нафаҳмидам болои хирсандӣ метазиқира худо кур мешидам ки ман намедидам тира дар бари ю пацан дидам як ҷоя бидагита хандаи беохири қапас чидагита чӣ намераси туда ишқа ҳаром кади кори кадагита азизи ман хато кардӣ ту баҳри ман чиҳо кардӣ дар хона шиштагиям зан зади сай телефонум бардоштем чӣ хесоз дар ки ҷои мегаҷонум метонем мара дида чӣ ба негуфтам метонум хиёл кард бехабарам гапу корша намедонум хабари баъди тира намешава қапида худо худаш медона вӯи дили ранҷида ғами дили мара мефаҳма ручкау варақам вақте мефаҳми сахтат мерасам мисраи хатам хулоса вохӯрде мехост мара чонум куна бигитани ҳаром та мара ҳаром накуна задумиш ятелаву хит ки асли воқеяра намедонам дар сари қарм ки мебина мара чӣ гапай мада бигин дихта саволум мета кашида шапидам дар ушинам ма суратота дар бари ю пацани шиштагӣ додум ҷавобта гиря кардам месӯзи баъд мефаҳми ту ҳаёта азизи ман хато кард